Болтини навбати вагон 2012 CRD 126 99000 кусиян бо савдо мешавад. 68635. Рафтем салон ба. Ду электропакет центрзамок ҳаст. Намудои обшивка. Ях, ақа ина шипшил тоқ кади ама ҷо инҷо буронда намешад кон. Спальный каш нест, борташ дароз, потолокҳо средний ҳолат. Потолок средний ҳолат. Ях, балон. Я ин ганда сахт ваи мӯл чоштаги ҷокера. Хайли ина пок кунад боз соз мешавад. 136 ҳазорта нишон додост пробегаш. Анҷа чӣ дорем? Анҷа противотуманка ҳаст, печка ҳаст, скорость механик 5 таи. Ганда сахт мӯл чоштааст. Ина мана ҳам ту мана инҷа ко ҳам ту сахт чоштаги. Хай намудои торпеда, намудои торпеда мана. Намудои обшивка. Намудои обшивка ҳолиам мана инҷаҳош худаш ваҳо маълум. АС, мани АС гуфтигошон, мани АС, мани бирка. Балон, балоно протекторош напа навбаст мана, хачаҳошам ҳаст. Балоно беҳтарин. Балоно беҳтарин. Хуб, намудои борт мана. Намудои борт, балонои пуштам протекторош мана. Дандонаш калон калони тоза. Намудои пушти борт мана. Оцинковкаош нав, оцинковка нав. Намудои балонои пушт, дандонаш тоза нағз. Мана рамҳо хуши ранг шуда ки защитники метеоро ҳаст. Защитники метеоро ҳаст. Намудои обшивки тарафи пассажирне. Хуб, ҳозир маълумотро ба такрор мекунем. Намудои мана торпеда, намудои сидени. Намудои сидени. Хуб, CRD 126 вагон 2012 99 ҳазор кусиям бо савдо мешавад. 92 686 35 метавонед занг занед, савдо ки негиред.